Ассалому алейкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити ранги ҳар дафта дӯстон дар канал лайк мемонем, комментария, гапҳои хуб менависем ва нафароне ки бори аввалан дар канал обуна мешавем дӯстон. Нашуд реклама дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. WhatsApp ҳаст. Ҳатман барои реклама омада кӯмак мерасонем дӯстон барои фурӯхтан. Хоб дӯстон, хонаи навбатии мо қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, роҳи Корвон дӯстон, тарафи дарвоза, ин тарафи Чимтепа мешавад дӯстон. Рӯ парои заправка хонаи фурӯшӣ ана ҳаминҷо дӯстон. Ана мошине ки дестем, аз анаи мошин ягон 20 метри дигар обшид то дари хона дӯстон 150-200 метр роҳ аст. Якум кӯча аз тарафи дасти рост мешавад хонаи фурӯшӣ. Масҷид, мактаб, садик ҳама чӣ дар ана ҳамин территория ҳаст дӯстон. Рафта хонаро ба навор мегирем. То охири видеоро тамошо кунед, ремонташ ҳаст. Хоб дӯстони азиз, раҳе ки нишон додем ана ҳамон раҳ аст. Дуюм хона аз раҳе ки нишон додем тарафи дасти рост медорем. Дуюм хона, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Забораш аз ҳаминҷо сар мешавад, фасад то ҳамон угла дӯстон. Пеши хона асфалт, инҷо бошад ҷои об. Хона ремонташ замонавӣ аст дӯстон. Ҳамаш қоидавӣ аст. Документ чизи чорааш ба чизи чорааш фурӯхта мешавад. То охири видеоро тамошо кунед дӯстон. маълумоти пурраи хонаро медиҳем. хоб, медароем ба даруни хона. ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон гуфтем. кӯчаи Қаҳрамон, 5 сотиқ замин, 4 дар хона, 100 квадрат дӯстон. ҳаволи полни брусчатка аст дӯстон. аз дубар боғ дорад, дарахтҳои мевадиҳанда шинондагиам. сари роҳ да дӯстон як ҷои ҳоҷатхона ва душевой аз аввали мо ба навор мегирем. душевой ва ҳоҷатхона, полни кафел, термикс, светоаш светои шаҳрӣ аст дӯстон. об 3 линия об аст. якто скваш, якто оби прамой 24 соата дорад. яктои дига ана замина чиқир кардаген ай замин дӯстон. ранги качалка бигем. ина оби сквашаш, ина оби прамой 24 соаташ. як чалёл навеси калон. дар пеши ҳавли як кат аст дӯстон. як бинои як ошёна 100 квадрат, 4 дар хона дӯстон. аз ин тараф ҷои кухня аст. ҳозир дар омада нишон медиҳем. якум хона, дуюм хона, детский ва як спальня. ин дуто зал аст дӯстон. полҳояш ламинат. дуюмги хона. бинои лои девол аст дӯстон. балои кирпичи лои аст. комната детский. триза аст.
бари кӯча аст. Инҷо як спальни. дарунаш да бошад як санузел дӯстон. душкабина ва термикс. ҳавлияш ҳамвори хушбу аст дӯстон. якчанд намуд моторҳо дар ҳуҷҷатхона, санузел ва дар берун об ҳама ҷода мотор часпондагианд. оби прамоям гуфтем ки дорад. септик аст дӯстон. документҳои хона 100%. инҷо бошад як кухня аст дӯстон. инҷо дӯстон як кухняи 3x4. гарнитур, полаш кафе. хонаи компактни аст дӯстон. ҳамаш мақсад чизи чорам спальня аст. термиксо ҳама чизо дорад. фақат дар омада зиндагӣ мекунем. як боргар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон, кӯчаи Қаҳрамон, 5 сотих замин, 4 дар хона, 100 квадрат. қатъи кухни дӯстон, кухни 3x4 аст. 3 линия об гуфтем, светаш доимӣ, свети шаҳрӣ аст. аз роҳе ки гуфтем ки аз роҳе ки ба навор гирифтем, аз роҳи мошин то ҳаминҷо 200 метр роҳ аст дӯстон. нархи ин хона дӯстон $80,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 980 36 36 36. ватсап дар ана ҳамин номер дӯстон занг занен, маълумоти пурраро соҳибмол медиҳад. барои реклама кардан дӯстон дар канали мо обуна шавен, лайк монен дӯстон, комментарияда гапҳои хуб нависен, баҳогузорӣ кунен ва дар номерҳои поёнбудаи мо, ҳамин поён даст дӯстон, ватсап ҳаст. барои реклама муроҷиат кунен, ҳатман кӯмак мерасонем. хоб, худо нигаҳбонатон то хонаи дигар, то дидори оянда.